салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо як чандин ахборотҳои нави имрӯзаро мо пешниҳоди шумо мегардонем ва саволҳое ки равон кардагӣ биден ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Агар шахсиятҳое ки ба саволҳои хушон ҷавоб нагирифтанд, хоҳиш мекунем ки то охири видеоҳоро тамошо кунем барномаҳои моро, барое ки баъзе нафарат видеоро то охирша тамошо намекунӣ, ба ҳамин хотир ба саволот баъд мегӯем ки ҷавоб нагирифтем. Ва як чизи дигара оидаш камакак суҳбат карданем, узр мепурсам аз касое ки ҳамин чиз агар нафурашон, оиди филме ки мо аллакай ду қисмша пешниҳоди шумо гардонидем ва қисми дуюмша камтар мардум таҳқирҳо кардан, дар сатҳи паст бигӯем қарор дошт, ҳамин гуна қайд кардан тамошобино. Аз сабабе ки ин филми мо сарпараст надора, ба ҳамин хотир мо ҳамин қадар метавонем ки пешниҳоди шумо бигардонем ҳамин чизҳоро ва кӯшиш мекунем ки норозигиҳои шуморо дуруст бигардонем, яъне ислоҳ бикунем хатогиҳомона дар қисми сеюмаш. Ба ҳамин хотир ман гуфтанем ки агар ҳар касе ки ягон мағоза дора, ягон фирма дора, ягон корхона дора ва мехоҳад ки рекламаш куна, ба мо муроҷиат бикуна, дар ҳамин филми мо дар қисми сеюмаш сарпараст шидан бихоҳа, агар рақамҳои телеграмда бинависен 501 33 86 33 ва хоҳиш мекунам ин рақамҳода занг назанен ё ки саволҳои оид ба ҳамин ҳуқуқитона роя накунен, чунки ин номерои ман нестай ва ҷавобтон намегардона, баъдан мақсад хафа нашавен. Касе ки сарпарасти филми баъд аз ҷудоӣ шидан мехоҳад, ҳамун рақамҳода дар телеграм муроҷиат кунед. Рақамҳо дар рӯи экран ҳастанд. ахбороти аввалини мо оиди як сафоратхона дар ҷумҳурии Тоҷикистон кушода кардан аз ҷониби Кувейт, яъне ки давлати Кувейт тасмим гирифт ки дар шаҳри Душанбе сафоратхонаи худша бикушояд. Ин масъаларо муовини аввали вазири корҳои хориҷии давлати Кувейт Маҷди Аз-Зафарӣ бо сафири Тоҷикистон дар Кувейт Зубайдулло Зубайдзодаро баррасӣ кард. Яъне ки вазири корҳои хориҷии Кувейт бо сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар Кувейт мулоқот гузаронидан ва ба хулосае омаданд ки дар шаҳри Душанбе сафоратхона кушода шавад. Гуфта мешавад ки дар суҳбат ҷонибҳо ҳолат ва дурнамоии муносибатҳои дуҷониба, роҳҳои густариш ва таҳкими ҳамкориҳо дар соҳаи гуногунро баррасӣ карданд. Ахбороти навбатии мо оиди ба фоҳишахона табдил додани манзили истиқоматӣ. Аллакай мо дар чандин барномаҳои худмон гуфтагӣ ҳастем ки аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар шахсияте ки ба ин кирдорҳо даст мезанад ба чӣ намуд ҷавобгарӣ кашида мешавад. Вале мутаассифона барзами ине ки ҳар рӯз коркунҳои мақомотҳои дахлдор ин гуна шахсиятҳоро дастгир мекунанд ва ҷазошон метиҳанд, лек то ҳол кам шидагӣ нестай, рӯз то рӯз зиёд шидагӣ астай. Боз як ҷавони 22-солаи шаҳри Душанбера дастгир карданд ки хонаи истиқоматиро ба фоҳишахона табдил дода буд ва ҳар рӯзе ки ягон касе қабул мекард ба маблағи 600 сомонӣ иҷора медодам хонаро. Дар Душанбе боз як фаъолияти як фаҳшхонаи дигари ҷилавгирӣ карда шуд. Ин навбат ҷавони 22сола боздошт шуд ки манзили худро бо ифлосхона табдил додааст. Котиботи вазорати умурии дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад ки манзили номурда дар ноҳияи Шоҳмансур ҷойгир буда, ӯ аз ҳар як ҷуфте ки аз хонааш истифода мекард 200 сомонӣ мукофотпулӣ гирифтааст. Яъне ки дар як рӯз то 3 одама қабул кардаю 600 сомон аз анамун шахсиятҳое ки хонаша иҷора мегирифтанд дастрас карда, яъне сари ҳар як одам 200 сомонӣ ва ӯ дар як рӯз 3 одам қабул кардаю 600 сомон пули худша гирифтаем. Ёдовар мешавем ки тибқи тағйиру иловаҳо ба кодекси оила, шахсе ки ба ташкил ё нигаҳдории фоҳишахонаҳо инчунин далагӣ машғул мебошад, аз ҳуқуқи падарӣ ва модарӣ маҳрум мегарданд.
бо тағйирот ва иловаҳо дар кодекси оилаи ҷумҳурии тоҷикистон ин чиза мо чандин борҳо дар барномаҳо гуфтагӣ ҳастем ки дар ҳамин соли 2021 ворид карданд тағйирот дар кодекси оила аз сабабе ки ҳамин гуна кирдорҳои ифлос ва бад зиёд шидан гирифт тағйирот ворид карданд ки ҳар касе ки ба ҳамин кирдор даст мезана аз ҳуқуқи падарӣ ва модарӣ маҳрум карда мешавад. мо низ тарафдори ҳамин гуна қонунҳо ҳастем, умедвор ҳастем ки ба ҷавобгарӣ кашида шаванд то ин гуна одамҳои палид дар ҷомеаи мо кам шаванд. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед. Баҳром Атоев нависад: худованди мутаол раҳм кун ки то ки мо аз ин азоб халос шавем, границаҳоро кушоянд. умедвор ҳастем ки марзҳо ва парвозҳо ба мисли пештара барқарор мешаванд. ҳамон вақте ки худованд хост, ҳамон вақт ҳамаш хуб мешавад. чӣ хеле ки худованд хост ҳамин гуна кирдорҳо шид, боз ба хости худованд ҳамаш хуб мешавад. бародаро, ба ҳамин хотир ҳар нафарет ки дар инҷа ҳақорат менависӣ ё ки як гапи бад менависӣ, аввалан камтарак аму калатона кор бифармонед, баъд суханехтона бинависед, чунки дар инҷа ҳастанд модарҳо, апаҳо, хоҳарҳо мехонанд ҳамин комментарияҳои шуморо. ба ҳамин хотир мара не ҳамун апаву хоҳарову модароро ҳурмат кунед, ба хотири ҳавоё сухани бад назанед. ва ӯ касе ки менависа вай инсон нестай. Аҳмад нависад: салом акаи Сорбон, ин ҳамин савола сеюм бор шидааст ки не ки намехониш. Илтимос бугӯ ки ай Тоҷикистон ба Макка ё Мадина роҳҳо ҳуйшидан ё не? Илтимос фаҳмоне пешакӣ раҳмат. бародари азиз, дар инҷа бояд ки ана ҳамон Арабистони Саудӣ худаш иҷозат бития. И аз Тоҷикистон ягон вобастагӣ надорад ки Тоҷикистон кушода кунад ва та сафар карда битонӣ. мутаассифона айни ҳол иҷозат додагӣ нестанд, вале гуфтушунидҳо рафта истодааст ки бо чандин усулҳо ва роҳҳо барои ҳаҷ кардани шаҳрвандои хориҷӣ бояд иҷозат битиҳанд. ва агар ки ҳамин дар ягон ахборот биромад, мо ба шумо хотиррасон мекунем ҳатман. Музаффар Раҷабов нависад: салом Сорбон, ма 22 март билет дорум. рӯзи шанбе ва якшанбе рӯзи корӣ мебошад ё не? Барои тест гузаштан. ҷавобашро интизорум срочно. фикр мекунам ки теста гирифтанатон 3 рӯз пешакирам бигиред мешавад, барое ки ҳамин мушкилӣ дар байни шахсиятҳое ки билет дора як ҷо сафар мекунад бисёртар рӯбарӯ мешаванд шаҳрвандо. 3 рӯз пешакирам агар бигирен, вай ба ҳисоб меравад. аз 4 рӯз зиёд гирифтагӣ бошен агар, баъд ӯ бекор мешавад, ӯ ба назар гирифта намешавад. ва рӯзи шанбе рӯзи корӣ ҳастай, рӯзи якшанбе истироҳат ҳастай. Чакалов нависад: бе гуфтани шуморо мо медонем, дига кор надорӣ, бира як ҷо кор кунӣ, изо намекашӣ ранги мо дастройка, бира кор кун. гап нест, гапи қабул, бародари азизу, леки бе гуфтаи марам агар ҳамин ту бидонӣ, пат чӣ ба ютуб медироӣ ё ки канали ма медироӣ, яъне адписатсия ё ки ма бидорам худам 4 нет кунам, дига видеои мара тамошо накун. ва барои бира ягон ҷо кор кун гуфтанат, бародар, мумкин ма айтида зиёд ҳар рӯз кор кунам ва айтида зиёд меҳнат кунам. Гадоева нависад: рейсҳо кушода намешавад. Путин баромад кард, барои рейсҳо ҳичи нагуфт. 2024 мекушоянд рейсҳоро. ҳоли шуморам монда мешавед ай гуфтана, баъд тамом. ҳамин худат ягон хеш тавори Путини ба фикрам ки барои баъзе нафарат ма ягон чӣ мегӯ менависем ку мегӯ тида пеш Путини ё ки хати Путин гап мезани, ҳамирам ба фикрам ягон хеш тавори Путине, барое ки гуфтаиша соли 2024 кушода мешавад. Салоҳиддин нависад: салом алайкум, одамҳое ки бо ҳуҷҷати тиббӣ омадагӣ ҳастанд ба Россия чанд рӯз гашта метавонанд кор накарда ё ин ки патент гиранд кор карда метавонанд? бародари азиз, ма дар ҳамин бора уже 100 бора ки гап задесам, илтимостон мекунам нанависенам хеле саволҳои такрорӣ. ма тамошобинора кӯ наметавонам, инагда мара дилгир мешавам худам ҳамин саволҳои такрориро ҷавоб додан. 4 рӯз ё 5 рӯзи охир хато накунам, агар ма ҳамин савола дар ҳар як барномаам ҷавоб додагӣ ҳастам, як 2 минут 3 минут гап задагиам дар бораш. илтимос саволҳои такрорӣ нанависен, то ки барномаҳоро михе дар мардум неинтересни мешаванд. исламский канал нависад: салом акаҷон, созен хубен, саломатитон хубай ака, чанд бор шид менависам, ҷавоб наметӣ ака. як савол доштам, ма РВП гирифтагӣ метавонам Тоҷикистон рафта омада ва мара хизмат бурда метавонанд ё ин ки не? дар ҳолате ки шумо РВП дорен ё ки вид на жителство дорен, бигем 50 на 50. барои чӣ? барое ки шумо оли шаҳрвандии Россияро гирифтагӣ нестен. Тоҷикистон ки биёен, ба фикри ма ба хизмати ҳарбӣ даъваттон мекунанд.
то ҳоле ки агар ҳамун гражданстворо получат накунед. ва барои ӯе ки мисол РВП гирифтагии Тоҷикистон рафтаву омада метавонӣ. Тоҷикистон ки омадӣ ҳамун РВП на ЗАГС боша агар аиса гашта рафта метавонӣ. Фазлиддин нависай: Сорбон брат, ма да Москва хисру хуштоманам гражданинан. Ман метавонам кӯдакома қатъи оилаам биёрам. Худо нигаҳбон. Оилат ба воситаи падар ва модараш метавонад ки танҳо худаш ба Федератсияи Россия барава, мутаассифона фарзандотона бурда наметавонед. Бег навистай: Россия аз Тоҷикистон безор. бародаро, ҳамин як гаптон бугум, як чиза намедонед, и безор, ӯ безор, ё шумо ма безор. чӣ дар корам? Хеле ранги занак гап мезанед. Хеле нанависен ҳамин хеле комментариҳо. Оттада фарқш чия, ки безора, ки чико кардесай. Кору бор таки сарта хам ки барои дрос бугар. Акбаров нависай: Салом акай Сорбон, чӣ хел ай Тоҷикистон Москва равон. Пешаки раҳмат. Кай ки граница кушода шид, ҳамун вақт метавонӣ рафта. ҳозир ягон асос набоша, наметавонӣ рафта. Аҳлиддин Бой Мирзоев нависай: Бародар, Аллоҳ нигаҳбонот бошад. Шуморам ҳаматона Худованд нигаҳбон боша. Ҳар касе ки моро дастгирӣ мекунад ва тамошо мекунад ва барномаҳоро интизор мешавад, Худованд ҳаматона нигаҳбон бошаву барномаро ҷамъбаст мекунем. Ба ҳамин дар канали Юристиҷей обуна бишен ва касе ки агар гуфтем барои кино муроҷиат карданӣ боша, ҳамун рақамҳое ки мо дар аввалин навор гуфтем, ҳамунҷода муроҷиат кунед. чӣ гуфтанем бародаро? Агар ки ягон савол дошта бошед, метавонед дар комментария бинависед ё ки инстаграми ма дар ҳамунҷо ҳастай, дар инстаграм подписатсия кунед, саволотона равон кунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои нав.